чорабинии фарҳангию фароғатӣ бахшида ба рӯзи президент ва иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кохи дӯстии шаҳри Турсунзода баргузор гардид, ки дар он намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва намоядагони корхонаву ташкилот ширкат доштанд. роҳбарати шаҳр нахуст ҳозиринро ба санаи басо муҳими мамлакат шодбош гуфта мафсуф қайд намуд, ки дар таърихи ҳар як халқу давлат лаҳзаҳое фаро мерасанд, ки сарнавишти ояндаи мардумашро тарҳи устувор гузошта дар бунёду пешрафти мамлакат нақши ҳаётан муҳим мебозад. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳифаҳои таърихи навини тоҷик ҳамчун рамзи иҷлосияи наҷотбахшу сарнавиштсоз ворид гардидааст. он аз лиҳози моҳияти худ ба эъломияи истиқлолияти Тоҷикистон баробар арзиш аст. агар эъломия давлатеро ба номи Тоҷикистони соҳибистиқлол эълон дошта бошад, пас иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар шаҳри Хуҷанд ҳамин давлатро аз фаношавӣ нигоҳ дошт ва миллати тоҷикро аз гирдоби нобудӣ берун кашид. дар ҷараёни чорабинӣ иштирокдорони иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ, фаъолон ва тамоми сокинон иштирок намуданд ва ин чорабинӣ бори дигар инъикос мекунад, ки мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба президенти худ, нисбат ба сарвари давлати худ муҳаббату эътимод доранд ва мо ҷиҳати пайкори созандаи муҳтарам пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми кӯшиши ғайрати худро равона карда барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум кӯшиши ғайрати худро сафарбар менамоянд. ҳамчунин дар чорабинӣ иштирокчиёни иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуда иброз доштанд, ки қабл аз ҳама хизматҳои барҷастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи барқарор намудани сулҳу ваҳдати миллӣ дар мамлакат хеле бузург аст. дастовардҳои нодири сулҳи мо буд, ки музокирот ва сулҳофарии мардуми моро имрӯзҳо дар тамоми манотиқи ҷангзадаи олам ҳамчун намунаи мактаби сулҳфарӣ мавриди таҳқиқ ва истифода қарор медиҳанд. дар охири чорабинӣ як барномаи консертӣ, ки суруду таронаҳои пур аз ватандӯстона ва ҷолибу диданӣ буд, аз ҷониби кормандони шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Тоҷикистон ба пеш, дур аз моҷаро, Тоҷикистон ба пеш.